ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар коре. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яке мошини фурӯшӣ аст баъдро Fiat Punto аст ки мошини италиянский аст ки хела экономия аст. соли барои шуш 1994 солае ки бензини холия сӯзиш вориш. Абиё мотор 1.4 литри простой, коробка механика, сайстани мошин мегад нахаду беҳтарин. 4 диска дорад, 4 воронай 80%, салон тоза, радной краска серебристи, кондиционер, ҳуҷҷатҳои мошин бучидаги. Мошин мегад нахаду мегад омода бида мегад мошин, яъне ки дасти як одам дагаштага бадор мошин беҳтарин. суроғаи мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ тарафи Калхозобод мешавад бадрон. нархаш 15000 сомонӣ аст, бо арзона мешавад. вариантҳои алиши ҳам аст. ягон мошини дига хело бошад мега арзонам мекунем, мега ҳам алиша мешавад ва ягон дига хел намуд мошин гати. ба кадоми шумо хеле мошини экономне ки маъқул бошад, на номерошон навистаги аст. номерои TCL кор мекунад, дар номерои мегафоншон WhatsApp дорад ва номерои TCLш имо пайваст дорад ва номерои TCLшон кор мекунад. арзон кардам 15000 сомона муомила дорад. марҳамат, тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон Toyota Corolla аст ки дубайст ки соли барои 2010 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотор 1.8 литр, коробка автомат, сайстани мошин мегад хубай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балони 80%, кондиционер, электропакет, монитор, задни камерамаш кор мекунад. мошин мегад дубайст ки мегад дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб сирош намегад мефурӯшад бо нархи 75500 сомонӣ бо ягон сум муомила мешавад. тоқа дар назди капоти мошин. дубайст ки 2010 сол 75500 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст одамони харидори конкретна номерошон мегафон аст. марҳамат, тамос гиред. мошин бошад дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. аз шумо хоҳиш ки лайкотро нагузоред ва навори моро силкаша дар ватсапи мо поделиса кунед. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 2107 молодёжин аст ки соли барои 1984 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.4 литри экономни простой гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду. ин ҳами хел радной краскаш ҳамин баъдрон 4 балонаи 60%, 4 диска, магнитофон, салон шамсуд аст. мошин мегад нахаду. нашуд задаги пушидаги ягон чи нагуфтанд, наша бо анихада мегирем. мошин мегад молодёжина нахада мега фақат мегири ҳай мекунӣ. нархи мошин арзона ки 7500 сомония бо арзонтар ам мешавад. муомилаи хуб дорад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. ба кадоми шумо дӯстон агар маъқул бошад номерошон мегафон навистаги аст, метавонед ки пурра маълумотша гирен. агар шумо давомхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад, ин ҳам хел сурат маълумот адресша рой кунем. мо дар видеои оянда эълон дар рекламада мегузорем. чорум мошини фурӯшӣ аст баъдро Toyota Corolla аст ки соли барои 2000 солае ки бензини холия сӯзиш вориш. абиё моторша 1.3 литри экономни гуфтааст, коробкаш автомат, сайстани мошин мегад беҳтарин. радной краска серебристи, 4 диска, 4 балонаи 80%, салон тоза, мошин мегад нахада омода бинед. инам хел сайстан, инам хели света. нархи мошина 50000 сомонӣ гуфтаистанд, бо арзонам карда мешавад. кадоми конкретна харидор аст, мошина мега омода аз пеш бинед, муомила мекунем. 2000 сол бадони азиз 50000 сомонӣ савдош дар пеши капоти мошин. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон мегафона кор мекунад, метавонед ки занг зада пурра маълумоташа гирен. кондиционер ҳамаш кор мекунад. хоб баъдо лайкотро нагузоред ва агар имконат бошад навори моро силкаша дар ватсапи мо подписа кунед. чӣ мошине ки барои фурӯхтан доред, намихел рой кунед, рекламада мегузоред. панҷум мошини фурӯши навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек соли барои 1991 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотор 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад.
радной краска сафед, 4 баллонҳои соза мегӯяд дар вилояти Корея, 4 диска салоншам тоза, магнитофон, моторсоз, инам хел сайстеняй. Срочно мегӯяд сум дар кори мошина мегӯяд мефурӯшад бо нархи 17 000 сомонӣ бо арзон мешавад. бародари азиз, омада аз пеш бинем мегӯяд соҳибшон 90 солаги неки рангини сайстеняи 93 94 ҳастае. мошин мегӯяд тоқа вариантҳои сум кадоме мехара мегӯяд арзонтар мекунем 17 000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи 5. номерошо тисела ба кадоме тор маъқул аст марамат пурра маълумотошро гирем. чӣ мошине ки шумо мехаред дар комментари нависед, мо албатта мошинотонро пешкаш карда мепартоем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ваз 2109 ҳастаа ки мошинои советски молодежни соли 2006-2001 солае ки бензини холия судиш фурӯш объем моторш 1.5 литри простой, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад ки мошин мегӯяд нахада ҳолати хубда қарор дорад. 4 диска дорад, 4 баллонҳои 60%, салон тоза, мошин мегӯяд нахада аст, магнитофон ҳамаш кор мекунад. ин ҳам хеле ҳолати мошин мегӯяд нахада аст, срочно мегӯяд тоқа вариантҳои сум. нархи мошина 11500 сомонӣ гуфтесиям бо арзон мешавад. тоқа одамони харидор мегӯяд омада аз пеш бинен муомила мекунем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт. бодам дӯстоне ки дар комментари хоҳиш карданд ки баъз 2109 ина ва шумо вариантҳои гуфтагитон мошин дар душанбе номерошо мегафон аст, маърамат пурра маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Hyundai Starex ки мошинои мусофиркаш соли 2006-2001 солае ки судишвуриш дизеле. объем моторош 2 литр, коробкаш механика, мошина мегӯяд сайсанаш беҳтарин. 4 баллон мегӯяд пачка, 4 диска, хоб хадавои кадаги, мотора мегӯяд нав кадаги мегӯяд дӯстони азиз, мотор мегӯяд 5000 сомон мегӯяд моторша нав кадаги ҳастем. расход надорад, аккумулятори пачка задни мост ҳамаш кор мекунад, фақат камбудиш аме ки як краска мекунем мегӯяд тамом. мотор нав, диска, баллон ҳамаш кадаги аст, хадавои соз. камбуди фақат як краска мекунем мегӯяд халос. ба ҳамин хотир мегӯям мошина арзон мефурӯшем 17 000 сомонӣ бо арзона мешавад. мошин бошад дар ноҳияи Фархор қарор дорад. ба кадоми шумо агар маъқул бошад ҳамин фақат як расход краска метавонед ки дар номерои мегафони поёмода занг зада пурра маълумотша гирем. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ бошад рӯй кунед реклама мекунем. агар мошинхар бошед дар комментари нависед кадом марка, кадом солош, мо албатта ҷудо карда шуморо пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, лайкотонро гузоред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро бояд тайга аст Toyota Corolla аст ки соли 2006-2006 солае ки судишвуриш бензини холия. объем мотор 1.6 литри простой, коробкаш автомат, системи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин радной краска мегӯяд 4 баллонои нав, 4 диска, электропакет, кондитсионер, кожаный салон, мошин ҳамаш 100% мегӯяд беҳтарин системи. омада аз пеш мегӯяд бо бинен. нархи мошина 67 000 сомонӣ гуфтесиям бо арзон мекунем мегӯяд, яъне ки муомилаи хубам дорад. 67 000 сомонӣ 2006 сол мошин дар пойтахт шаҳри душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст харидори конкретна бошед, агар ина номерошон мегафон навистагӣ аст, метавонед ки ай ҳами ака бо дигар маълумотои пурраша гирен. дӯстон аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузоред ва агар имконият бошад навора силкаша дар ватсапи мотон подписа кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-Class XC объёми соли 1997 солае ки бензини холия судиш фурӯш. объем мотор 1.8 литр, коробкаш механика, системи мошин мегӯяд беҳтарин системи. инам хеле радной краска, хеле асфалтни свети сиёҳ баъдрони азиз ки 4 дискаҳои худаш, 4 баллонои 80%, электропакет, салон тоза. мошин мегӯяд нахадо мегӯяд хай камбудиша нагуфтиам баъдро маълумотошам хеле ками аст, барои ҳамин рафта аз пеш мебинем. мошин мегӯяд тоза. нархи мошина мегӯяд 50 та мегӯяд бо арзон мешавад. мошин бошад дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. кадомтон мехаред номерошо навистаги 50 000 сомонӣ 97 сол объёмни баллон палон ҳамаш навасти диска писка электропакет дорад. дигар маълумотои пурраша аз рақамҳои поёмода мегафон мегиред. маърамат занг занед. даҳам мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Camry аст ки дубайска 2010 солае ки неки ахирои 2010 мегӯяд 2011 мегӯяд ҳисоб мехӯрад. 2010 мегӯяд ахироша мегӯяд соҳибшон. бензини холия мегӯяд газидагӣ нест, объем мотор 2.4 литр, коробкаш автомат, системи мошин мегӯяд беҳтарин системи. як сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллонои пачка, 4 диска, 4 электропакет, кондитсионер, кожаный салон,
ҳамаҷош мега 100% хадавои кадагӣ, мошин мега 100% мега ягон камбудӣ надорад. Монитор, самбуферам чӣ кор мекунад? Раднои краска сафед дубайст ки коробка автомат мошин 2011 ҳисоб мехӯрад. омада мега аз пеш бинем бо гап мезанем. нархи мошина 100 000 сомонӣ гуфтестиян. одамое ки наличи мехӯранд мега бо арзонтарам мешавад. 100 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадоми шумо агар маъқул бошад дар рақамҳошро наистагӣ ҳастед, метавонед ки аз ҳамин рақамҳошро пурра маълумотша гиред, не ки беҳуда мега занг назанад одамони конкретна харидор. шумо одам агар мехоҳед мошинаи фурӯшии хона замин бошад, дар ватсаби мо роё кунед. албатта ин намехоҳед рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Daewoo Nexi ҳастад ки намхали светои серебристи соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиамотор 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби средни миёна қарор дорад. 4 балонаи 50%, 4 диска, магнитофон, салонсоз, электропакет, раднои краска серебристи. намхали ҳолати миёнаи средния мегад, яъне ки хай меличовка кор дорад, бадони ин наша хатон мекунед. меличовка мега кам кор дорад, яъне ки бо бадили хатон мекунед. нархи мошина 8000 сомонӣ гуфтесиям. бо кадоми мехара конкретна аз пеш мега бо ягон сум арзон мекунем дар назди капоти мошин. мошин бошад дар шаҳри бохтар қурғонтепа қарор дорад. 8000 сомонӣ муомила дорад. ба кадомтон маъқулай ин номерошо мегафон аст наистагаста кор мекунад. метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша гиред. агар шумо ягон мошинхар бошед, ягон чизи дигар мошини боркаш дар комментария нависед кадом сола кадом марка шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, ҷиддат кунед ва лайкотона монед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи простой соли барои 6 1995 солае ки судишфурӯш дизелае. 100 км да мега 6 литр мега расход дора мега, яъне ки дизел 6 литр мега дар 100 км мега ҳамин хел расход дора мега, экономни ҳаста мега соҳибшон. хоб объёматош 2 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 2 дари пеш электропакет, 4 диска, 4 балонаи 80%, раднои краска сафед мегад. инам хел састенае. мошин нархаш бениҳоят бад арзона бадро срочно мегад сум дар курай. нархи мошина 23000 сомонӣ гуфтесиян. бо ягон сум арзон мекунад мега бисёри бад не. мошин бошад дар шаҳри хоҷанди бостонӣ қарор дорад. нархи мошин 23000 сомонӣ муомилаш дар назди капоти мошин номерошон тисела кор мекунад. ба кадомтон маъқул ҳастед марамат срочно тамос гиред. тоқа одамони харидор нархи мошин яъне арзона каҳед. марамат дигар маълумотша гиред. агар шумо дамахали мошини арзонак, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан набошад, сурат маълумотша рекламада мегузорем. ин бо 12 мошине ки пешкаш накардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.